дар доираи лоиҳаи инкишофи бармаҳалли кӯдак барои густариши сармояи инсонӣ дар Тоҷикистон барои солҳои 2020-2026 бинои асосии муассисаи давлатии маркази ҷумҳуриявии барқарорсозии саломатии кӯдакони шаҳри Ваҳдат пас аз таъмири пурра ва муҷаҳҳазгардонӣ бо таҷҳизотҳои муосири солимгардонӣ бо иштироки намояндаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, муовини сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон, масъулин аз вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ, вазорати молия, ҳукумати шаҳри Душанбе, намояндаи Бонки ҷаҳонӣ, масъулин ва кормандони маркази ҷумҳуриявии барқарорсозии саломатии кӯдакон мавриди истифодабарӣ қарор дода шуд. шиносоӣ бо шароити кунунии марказ нахуст аз шӯъбаи қабул ва табобати беморон оғоз гардид. иштирокдорон аз ҳуҷраҳои қабул ки дорои шароитҳои муосир бо дастгоҳҳо ва таҷҳизотҳои махсус барои табобати кӯдакони имконияти маҳдуд дошта пешбинӣ шудаанд дидан карданд. бояд зикр кард ки дар доираи лоиҳаи инкишофи бармаҳалли кӯдак барои густариши сармояи инсонӣ дар Тоҷикистон барои солҳои 2020-2026 утоқи намоишии маркази инкишофи кӯдак ташкил гардида дар он муҳити озоди фаннӣ фазоӣ, мебели муосири хушсифат ва мобилӣ, маводи таълимӣ, таҷҳизот барои бозиҳои дидактикӣ ва мантиқӣ барои омӯзиши ҳамаҷонибаи инкишофи кӯдак муҳим фароҳам шудааст. дар идомаи боздид меҳмонон аз таҳхона ки дорои бахшҳои ҳафзи шиноварӣ, табобати барқӣ, маҳси барқӣ мавҷудан ошно гардида аз толори фароғату машғулият инчунин аз ду қабати дигари ин бино ҳуҷраҳои будубоши беморон, шӯъбаи барқарорсозии раддодӣ асабшиносӣ, ҳуҷраи модару кӯдак дида намуданд. мавриди зикр аст ки ин марказ дар доираи лоиҳаи инкишофи бармаҳалли кӯдак барои густариши сармояи инсонӣ дар Тоҷикистон барои солҳои 2020-2026 аз ҷониби Бонки ҷаҳонӣ бо маблағи 8 миллион сомонӣ навсозӣ ва таҷҳизонида шудааст. дастамир мавриди истифода қарор додани дармонгоҳи умеди дармандон шароитҳои хеле хубу беҳтарин фароҳам оварда шуд. марказ дорои таҷҳизотҳои нав ба нав гардид. мо табибони ин даргоҳ такя аз дониш ва таҷрибаи худ кӯшиш ба харҷ менамоем ки кӯдаки бемор эҳсос кунад ки моро дӯст медорем. барои шифоёбии ӯ кӯшиш менамоем ва бо тақдири ояндаи ӯ бетараф нестем. муассисаи давлатии маркази ҷумҳуриявии барқарорсозии саломатии кӯдакон аз соли 2009 ин ҷониб фаъолият дошта барои солимгардонии тиббии кӯдакони гирифтори оризаҳои бемориҳои дастгоҳи такя ва ҳаракат, бемориҳои шуш, дил ва асаб пешбинӣ шудааст ва то ин муддат ба зиёда аз 18 000 кӯдакон аз тамоми манотиқи кишвар ҷиҳати барқарорсозии саломатии онҳо хизматрасонӣ намудааст. дар марказ ҳуҷраҳои кордармонӣ машқҳои инкишофи ақлонӣ ташкил гардида кӯдакони имконияти маҳдуд ва кӯдакони ба солимгардонӣ ниёзманд аз 6 моҳа то 18 сола қабул карда мешаванд. солимгардонӣ тариқи сӯзаниву рефлексӣ, маҳз машқҳои ҳаҷми ҳаракат, машқҳои қувватдиҳанда, машқҳои инкишофи нутқ ба роҳ монда шудааст. дар баромади хеш муовини сарвазири мамлакат аз шароити муҳайёгардидаи бино изҳори хушнудӣ ва қаноатмандӣ намуда зикр намуд ки кӯдакон ояндасозони давлат ва сарвати бебаҳо ва ояндаи миллатанд. аз ин рӯ роҳбари давлат ва ҳукумати мамлакат барои беҳбудии ҳаёти кӯдакон, солимӣ ва рушду нумӯи онҳо ғамхорӣ зоҳир намуда саломатии кӯдакони дорои имкониятҳои маҳдуд зери таваҷҷӯҳи доимии ҳукумат қарор доранд. дар идома намояндаи вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон ва намояндаи Бонки ҷаҳонӣ баромад намуда дар навбади хеш аз беҳтар гардидани шароитҳои дар бино муҳайё гардида изҳори хушнудӣ намуданд. дар ин рӯз ҳамзамон дар ноҳияи рӯдакии ифтитоҳи муассисаи таълимии томактабии Дахамеду бо номи Баҳористон баргузор гардид. кӯдакистони мазкур дар доираи лоиҳаи инкишофи бармаҳалли кӯдак барои густариши сармояи инсонӣ дар Тоҷикистон барои солҳои 2020-2026 пурра таъмир ва муҷаҳҳаз гардидааст. мавриди зикри хос аст ки дар кӯдакистони Баҳористон ҳудуди 180 нафар кӯдак ба тарбияву парвариш фаро гирифта шуда бо дастгирии шарикони рушд дар доираи лоиҳаи инкишофи бармаҳалли кӯдак барои густариши сармояи инсонӣ дар Тоҷикистон барои солҳои 2020-2026 ҳамчунин як гурӯҳи иловагӣ иборат аз 20 нафар таъсис дода шуда шумораи тарбиятгирандагони ин кӯдакистон ба 200 нафар расонида шуд. зеро шароити фароҳамоварда дар доираи лоиҳа тақозо мекунад ки дар ин муассиса таълиму тадрис дар робита ба шароити таъсис дода сатҳу сифати баландро касб кунад. тамоми гурӯҳҳо бо таҷҳизоти замонавӣ муҷаҳҳаз гардонида шуда тамоми шароитҳои беҳтарин барои таълиму тарбияи насли томактабӣ фароҳам оварда шудааст.
در نوبت خود ما کارمندان ساحه معارف وادار می‌سازیم که کودکان امروزه رو یعنی نسل نورست رو در روحیه و تندرستی، خویشتن شناسی، ارزش‌گذاری و ارزش‌های ملی تربیت نماییم. با دستگیری لایحه مذکور یعنی در همکاری با شریکان رشد اینچنین 38 نفر مربیه‌های ما از کورس تکمیلی اختصاصی همین لایحه گذرانیده شده و آنها سرتیفیکات‌های مخصوص تقدیم گردید. همزمان از جانب لایحه یک قطار موادهای تعلیمی جهت برگزار نمودن مشغولیت‌های گوناگون محض برای مؤسسه‌های تحصیلی تا مکتبی تحفه داده شد. مورد به ذکر خاص است که امروز در دایره سیاست درهای گشاد در همکاری دولت و بخش خصوصی دولت و شریکان رشد تجربه‌های نادر پیشرفته عالم در سمت مکتب و معارف و مدیریت مؤسسه‌های تا مکتبی عملی می‌شود که آن بر رشد ذهنی و بعضوی این مؤسسه‌ها زمینه‌گذار خواهد شد.